ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. На бачо чӣ омада граница? номерора канали паҳлавон куҷа гирифтем Акай Ғулом, Акай Умеда хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Роберт Уитакер норозигии худро оиди муҳорибаи Александр Волконовский зидди Яир Родригес баён кард. ягон кас ин муҳорибаро дидан намехоҳад. ягон кас дар хонаи худ нишаста намегӯяд ки медонӣ кадом муҳорибаро дидан мехоҳум. Волконовский зидди Яир. ҳозир вақти ин реванш нест, чунки Волк дар якум муҳориба вазифаи худро хуб иҷро карда ғалабаи ба боварӣ ба даст оварда буд. ман фикр мекунам ки Яир баъди ҳамон муҳориба бояд ки бисёр чизҳоро ислоҳ мекард. ба назари ман ҳамон муҳориба яктарафа буд. Яир ягон кор карда натавонист ва ӯ дар ҳақиқат бояд ки дар болои худ кор кунад, гуфтааст Уитакер. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо UFC реванш байни Александр Волконовский ва Яир Родригесро ташкил кардан мехоҳанд, дар ҳоле ки Яир Родригес дар се муҳорибаи охири худ ду бохт ва танҳо як ғалаба дорад. Мавсар Евлоев бошад ҷангори бебохт аст ки ба ӯ чунин шанс надоданд ва ин қарори UFC ба бисёри мухлисон писанд наомад ва чӣ гуна ки мебинем ҳатто ба Роберт Уитакер. ҷангори топи вазни нимёна UFC Иен Гери гуфт ки зидди Ислам Махачев ва Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳад. ислам ҳозир якум рақами беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн аст ва ӯ ба вазни нимёна баромада барои камарбанд меҷангад ва агар ки ӯ ғолиб шавад, пас ман аниқ муҳориба зидди исламро талаб мекунам, чунки аз ин зиёдтар нест чизе ки ман мехоҳам. ба муҳориба зидди беҳтарин ҷангори пан баромадан, ӯро шикаст додан, камарбандро соҳиб шудан ва исбот кардан ки ман беҳтарин дар ҷаҳонам. оиди Ҳамзат Чимаев бошад, пас ман фикр мекунам ки ӯ дар корҳои мекардагии худ беҳтарин аст. ман танҳо фикр мекунам ки ӯ ҳоло бо ҷангори ба монанди ман ҷангидагӣ нест. ман визовҳоро дӯст медорам ва ин визофи ҳақиқӣ аст. ба назар гирифтан ки ӯ дар карьераи худ чӣ чизҳоро ба даст овардааст ва чӣ гуна ин корҳоро кардааст, ин воқеиятан илҳом мебахшад, гуфтааст Гери. ва дӯстон, бояд гуфт ки Иен Гери айни замон яке аз довталабон барои камарбанди вазни нимёнаи UFC аст ва муҳорибаи ӯ зидди Махачев баргузор гардида метавонад, агар ки ҳардуяшон пирӯз шаванд. дӯстон, шаби гузашта қариб буд ки Самандар Муродов дар турнири UFC 316 баромад мекард, лекин афсӯс ин кор рух надод ва ҳозир ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. чӣ гуна ки аллакай медонед, рӯзи 8 июн турнири UFC 316 баргузор мегардад ва дар ин турнир бояд ки муҳориба дар вазни 77 кг байни Хаос Уильямс ва Урош Медич мегузашт, лекин Медич осеб гирифт ва ба Хаос рақиби нав дар кор шуд ва UFC чунин имкониятро ба Альберт Тадевосян доданд. аммо баъди чанд соат ин ҷангори арманӣ аз муҳориба даст кашид, чунки аз тафтишоти тиббӣ гузашта натавонист. баъди баромадани ин хабар, ҷангори ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов аз худ эълон кард ва ба Дана Вайт ва Шон Шелби муроҷиат карда навишт ки мо тайёрем. худи ман бо Самандар Муродов ҳам суҳбат шудам ва аз ӯ пурсидам ки чӣ гуна худро ҳис мекунад. ӯ гуфт ки худро хуб ҳис мекунад ва барои муҳориба омода аст ва интизори хабар аст. лекин дӯстон, баъдтар хабар баромад ки ба Хаос Уильямс рақиб Андреас Густавсонро доданд ки бояд дар турнири имшаба баромад мекард, лекин рақибаш осеб гирифт ва аз муҳориба даст кашид. аз ҳамин сабаб ин муҳорибаро ба ӯ доданд. ҳамин гуна мутаассифона барои Самандар ин имконият нашуд. лекин дӯстон, мо умедвор мешавем ки ҳамаш дар пеш аст ва чӣ моро хурсанд мекунад, пас ин аст ки Самандар Муродов дар формаи хуб қарор дорад ва омода аст ки ҳатто дар як ҳафта муҳориба зидди касе ки набошад қабул кунад. мо ба ӯ боварӣ дорем ва албатта ки интизор мешавем. дер ё зуд UFC ба ӯ чунин имкониятро медиҳанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.